Маленьким бардори на телефони пачка дорем. Шумо телефони беу биёред, болош сумтан телефони нав тон бардаро. Ай ҳамаи дуконода 500 сими 400 сими бардаро арзон ай. Ҳам кредит метем бе фоиз метем 50% шарте 50% ай қайқа биёр бардаро. Не бардар да камтар Redmi Note 11 гуфтам, Note 11 пачка салафанош канаи сай хидуш мекунӣ. Не Samsung Galaxy A53 пачка ина салафан печ ай хидуш мекунӣ. Не A13 ина пачкан. Шумо телефони беу биёрем, болош сумтан хе телефони пачкатон метам. Ин iPhone 8 дорем, бо ин iPhone 11 дорем, iPhone 12, A52, A53 лабой модель телефона дорем бардаро. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Бавур, магазини Акаи Супун. Ай ҳамаи дуконода бардаро 400 сум, 500 сум ҳам арзон метем, ҳам кредит метем, бе фоиз кредит метем. Нем телефони на 3000 сомон ай, 3000 сомон наметем, болошда сум намемонем, мақсад 400-500 сум, фоиз ша намемонем, бе фоиз одесем. 1000 сум метем, 1000 сум ша мегирем меои барата. Ина тамошо ку лабой модель телефона дорем. Бачаҳои ғариб, агар шумо телефон дар кор боша, Тоҷикистон телефон хоҳед айваз кунед, телефон нахаред ки фанд мехӯред. Нем Note 11 Pro 28-30,000 русия. Даиҷа 2700 сомон, 2800 сомон Note 11 Pro. Ҳамина Note 11 холиш ҳастай 2000 сомон. A53 30,000 русия, 29-30,000 русия бардаро айҷа нахарем. Мақсад иҷа арзон ай. Иҷа 3500-3600 сум, 2000 сомон, 3000 сомон бардаро месӯзед нахаред наиҷа ки мақсад дурӯғ мегӯям бисо мақсад шайтонӣ мекунанд. Хитона нигоҳ кунем бардаро нахарен чизи қимат мақсад айҷа биен ай Тоҷикистон бихарен. Заране ин айҷа баратан 50 сум 60 сомон ай. Уҷа баратан 3000 русия нагирен айҷа мақсад иҷа чихолои на баратан чихол астай 20 сомон ай бардар гуфта дака нархоям ра бугин чихол астай 20 сум да уҷа баратан 1000-2000 русия. На бардаро номеро 907 89 18 18. Шумо телефон биёрем, болош сумтин алиш мекунем метон бардаро ина тамошо кунед.